25 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Бохтари вилояти Хатлон бинои нави маъмурӣ ва хобгоҳро дар қисми ҳарбии 3503 қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилӣ мавриди истифода қарор доданд. Сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо шароити фароҳам гардида дар бинои маъмурии қисми ҳарбии мазкур шинос шуда бо дастаи ҳайати шахсӣ суҳбат намуданд. бинои навбунёд бо назардошти меъёрҳои муосири меъморӣ ва талаботи махсуси соҳа бунёд гардидааст. барои хизматчиёни ҳарбӣ имрӯз бо иштироки бевоситаи пешвои миллат бинои нави қисми ҳарбӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ин таваҷҷӯҳ ва ғамхории рӯҳияи хизматчиёни ҳарбӣ баланд бардошта масъулияти моро дар ҳифзи амнияти давлат, суботу оромии ҷомеа ва ҳимояи марзу бӯми кишвар дучанд мегардонад. ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои пешвои миллат мо хизматчиёни ҳарбӣ ваъда медиҳем ки бо садоқати комил интизоми намунавӣ ба ватан содиқона хизмат намоем. ҳамчунин дар бинои қисми ҳарбии 3503 ҳуҷраҳои кории афсарон бо мизу курсӣ, таҷҳизоти зарурӣ ва воситаҳои алоқаи дохилӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. барои нигоҳ доштани солимии ҳайати шахсӣ ва обутоби бадан дар масоҳати 350 метри мураббаъ толори муосири варзишӣ низ бунёд ёфтааст. пас аз хатми донишкадаи энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи иқтисодчӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудам ва аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки баҳри мо хизматчиёни ҳарбӣ чунин як бинои замонавӣ бо шарту шароитҳои олиро муҳайё ва сохта ба истифода доданд ва мо хизматчиёни ҳарбиро мебояд дар ҷавоб ба ғамхориҳои бевоситаи ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри омодагӣ ва ҳимояи марзу бӯми ватан ҳамеша омода бошем ва содиқона хизмат намоем, зеро хизмат ба ватан қарзи ҳар як ҷавонмард аст. дар ин қисми низоми анбори нигаҳдории маҳсулоти кишоварзӣ ва полезӣ бо ғунҷоиши 100 тонна муҷаҳҳаз гардонида шуда дар он маҳсулоти хӯрокаи сарбозон захира ва нигаҳдорӣ карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ ва суҳбат бо ҳайати шахсии дастаи мазкур таъкид намуданд ки ҳушёриву зиракии сиёсиро ҳаргиз аз даст надиҳанд ва донишу малакаи касбиро ҳамеша баланд бардошта барои рафъи ҳолатҳои ногувору фавқулодаву ғайричашмдош ҳамеша омода бошанд. барои мо сарбозон боиси ифтихор аст ки имрӯз чунин бинои маъмурии замонавӣ барои мо ифтитоҳ гардид. ҷавобан барои ин ҳамаи ғамхориҳо мо ваъда медиҳем ки содиқона ба президентамон ва ба ватан хизмат менамоем. мероси аҷдодони ман тиллову симу зар набуд, мероси аҷдоди кӯҳан дорам ватан, дорам ватан. моро ватан нанг асту ном, моро ватан ҳарфу калом, моро ватан дол асту лом, дорам ватан, дорам ватан. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз вазъи мураккабу пешгӯинашаванда ки дар минтақа ва ҷаҳон ба назар мерасад аз роҳбарияти сохторҳои қудративу ҳифзи ҳуқуқ ва ҳар як хизматчии низомии воҳидҳои таъиноти махсус талаб намуданд ки барои ҳифзи дастовардҳои Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва амну суботи ин сарзамини аҷдодӣ ҳамеша омода бошанд. баъди хатми донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шудам. хизмат ба ватан қарзи ҳар як ҷавонмард буда боиси ифтихор аст ки дар замони соҳибистиқлолии давлат бо чунин шароитҳои фароҳам овардаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо ҷавонон адои хизмати ҳарбӣ намуда истодаем. тӯли 3 моҳ аст ки ман дар қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмати ҳарбӣ намуда истодам. бо миннатдорӣ аз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки барои мо сарбозон чунин шароитҳои муосири хизматиро фароҳам овардааст. шукри истиқлоли кишвар пораҳо бо ҳам шуданд, пирӯбарно аз сари нав ҳамдилу ҳамдам шуданд. тоҷикони тоҷ бар сар
بعد صدها درد و رنج صلح و وحدت خواسته جا زیر یک پرچم شدند. پرچم ما پرفشان شد، ملت ما شاد شد، با تلاش سرور ما ملک ما آباد شد. فعالیت با ثمر مقامات حفظ حقوق و ترتیبات در جامعه حیاتاً مهم بوده. موفقیت کارمندان این ساختار به کاردانی دانش‌های مکمل ضروری از جمله سیاسی، اپراتیوی و فرهنگ بلند مناسبت با مردم وابستگی عمیق دارد. راهروها و گرد و اطراف بینا و انشاءات قسم نظامی منفرش کرده شده، اطراف آن با گل و بوته‌های آرایشی و همیشه سبز زیب داده شده است. در قسم حربی همچنین خانه دیداربینی با پیوندان و منزل استقامتی علاهیده برای سربازان عائله‌دار موجود بوده، تمامی شرایط زیست در آنها مهیا گردیده است.